من با اون حالتی که دیدم یگان مادری دنیا رو نمیخوام که با اون حالت فرزند شدینم. ای سرش، ای همین سر در وقت خواب بودنش. савринисо саломова аз бадрафтурии чанд маҳбус нисбати писараш ки ҳамроҳ бо ӯ дар зиндони шаҳри ваҳдат адои ҷазо мекунанд нигаронӣ дорад. ӯ иддао мекунад ки писараш дар зиндон аз сӯи чанд маҳбус бо оби ҷӯш сӯзонида шудааст. дар хобуш соати 5 саҳар вақти хобушда меорам 5 каса оби ҷӯша дар сараш мерезам бачам. инам хед и гӯш и қак шидагиай шланг мондагиан ина бовар накне мада бовар накне нами одам давлат вай кна брава ҳавая бина ки ба чӣ аҳволо овардагиан ду даст рагой нахе кашолаи нахе истодагиай бачаҷон. саломова мегӯяд то ҳанӯз писараш дуруст ҳарф намезанад то асли қазияро аз ӯ пурсад. ҳоло ин модар аз мақомоти зиндонҳои тоҷикистон мехоҳад омилони ин бадрафторӣ бо писарашро ҷазо диҳанд. вай мегӯяд салоҳиддин писари ягонааш аст ва умед дошт ки пас аз адои ҷазо ислоҳ шуда дар пирӣ ба падару модар кӯмак мекунад. чун давлат накаду я маҳбуси ранги амраи бачима борим фармон метия мега 5-6 литрова меоран дар ҷои ховуш мереза. ҳамин айрӯи адолата. талошҳои радиои озодӣ барои дастрас кардани шарҳи расмии ин ҳодиса аз сӯи масъулони зиндон то ин дам бенатиҷа буд. маълум нест маҳбусоне ки бо Салоҳиддин Саломов чунин рафтор карданд киҳоянд ва ҷанҷол миёни онҳо бар сари чӣ иттифоқ уфтодааст. ин ҳам ки оё афроде ки чунин рафтор карданд ҷазо гирифтанд ё не дақиқ нест. дар ҳамин ҳол яке аз пизишконе ки ба табобати Салоҳиддин Саломов машғул аст гуфт бар асари оби ҷӯшида бештар аз 40% бадани ӯ сӯхтааст ва табобати ӯ дар бемористони зиндон идома дорад. савринисо саломова мегӯяд аз сабабе ки шароити хуби зиндагӣ надошт писараш дар мактаб интернат бузург шуда баъди берун шудан аз он дар соли 2017 бо ҷурми дуздӣ ба 10.5 соли зиндон маҳкум шуд. рӯзи шанбе 25 сола мешуд духтарҷон. вай ай дунё чӣ дид вақте мерафтум очама аями корҳои кардагим пушаймону бахшиш пеши помда мешиш очаҷон ман хай ман беақлӣ кардам оча мара бубахш давом накума мара ғам наметиям мегу. як манбаи радиои озодӣ бидуни бурдани номаш гуфт воқеан чунин ҳодиса рух дода ҳоло Салоҳиддин Саломов дар бемористон табобат мешавад вале ӯ аз ироаи ҷузъиёти бештар худдорӣ кард. зимнан муноқиша миёни маҳбусон дар зиндони шаҳри ваҳдат бори аввал нест ки расонаӣ мешавад. дар гузашта низ бар асари як ошуби хунин дар ин зиндон чанд тан аз нозирони маҳбас ва зиндониён кушта шуданд. мақомот гуфтанд ин ошуб аз муноқишаи байни маҳбусон шурӯъ шуда ба занозанӣ ва куштори ҳамдигар анҷом ёфтааст.